салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Боварима. бародарон, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳамин навора лайк монен, комментария кинен, фикротона бинависен, падилит кинен ки ҳамин ҳуҷҷата ҳадаҳа биёвем. бародарон, нигоҳ кинен, як одам паспортша гум карда вақти рафтани Тоҷикистонда, яъне аэропорти Жуковский ба Кулоба. хуб, рӯзи 28 декабр аз Жуковский Кулоб самолёт паспортша гум карда. вақте ки мепара, вақте дар Тоҷикистон мефурояд, паспорт нест. бародароне ки дар ҳамин рейс буданд рӯзи 28 декабри нами соли гузашта, яъне ки нами декабре ки 2023. хуб, ҳамин рейс рӯзи 28 бо ай Кулоб одам гирифтагӣ Москва паридагӣ, яъне ки бо Жуковский паридагӣ. шояд пассажирое ки ҳамун рӯз 28 декабр ай Кулоб паридагинд Жуковский, шояд шумо ёфтагин. бародаро, дар WhatsApp бош, инамиҷада мемонам WhatsApp-ша занг бизанем. бародаро, соҳиб шуда масалан ҳамин паспортша бигӯен ки дар дасти моя хичон одам меёванд, ай дастон меёяд мегирам. бародаро, намедонам мукофотон метаҳад, дуотон метаҳад, иш дар дасти хичонам. хуб, як бор дигар мефаҳмонамтон бародаро, рӯзи 28 декабр инами 28 декабри гузаштагӣ, яъне 2023. хуб, ай Жуковский ба Кулоба паридагианд. вақте ки дар Тоҷикистон мегӯянд буфуроем Кулобда, паспорт нест. акӣ маълум мешавад ки вақте ки самолёт дар омадаи дар дури самолёт гум карда ё ки дар аэропорт гум карда, иш номаълум. ҳамин рейс ай ҳамун рӯзи 28 бо ай Кулоб одам гирифтагӣ пассажир бо обратно Жуковский паридагӣ. дар ҳамин рейс кадоме будаин бародаро, хуб гӯш кунед. салом алейкум бародаро. рӯзи 28 декабр бачам билет дошт ай Жуковский Кулоб. дар Кулоб рафта самолёта паспортша ғалтондагӣ ай пассажире ки яке ягон кас ёфта боша хай WhatsApp на ҳастай 795 781 8246 занг бизанем, ягон хизмат мекунем. шунидӣ на бародаро, соли таваллудша ҳозир мебинем. 27 январи 2003 соли таваллудш 2003. бародаро, номи ҳамон одам Самиев Сангали Абдуллоевич. Самиев Сангали Абдуллоевич. бародаро, шахсе ки агар ҳамин паспорта ёфта боша ба номи Самиев Сангали Абдуллоевич, соли таваллудш 2003. WhatsApp-и оташа инамҷа мемонем, занг бизанем, паспорта дасти шумо боша бародаро, одам меёванд, зангтон мезананд, паспорта ай дастон мегиранд. агар бародаро ёрдам карданӣ бошен, шахсе ки намедонад маълумот, ҳамин наворда лайк монен, подписация кунен, падилик кунен ёру рафиқотонда, шояд як кас на як кас дидагиай ҳамин паспорти ҳамира ки масалан дар ҷо ёфтагианд, шинавидагиай бо номи Самиев Сангали Абдуллоевич. бародаро, ай дасти ман миқа ёрдам меоям, мен видео кардам, ман барои видеом ягон сум намегирам. бародаро, ҳар шахсе чизе гум карда марҳамат мекунем, видео мепартем, ҳамин қайдастмон дастгир меояд. хонободу сарбаланд бошед. бародароне ки доруҳои гиёҳӣ дар кори бародаро тамоми шаҳрҳои Россия дастафқаи мо бесплатен. барои мард, барои зан, барои простатит, барои хароб шудан, барои фарбе шудан, барои любой чӣ дорем, WhatsApp да муроҷиат кунем. тамоми шаҳрҳои Россия дастафқаи мо бесплатен. нигоҳ кунем бародаро, барои одамое ки бефарзанданд, фарзанд намеёванд, мужской сила, барои желудка, барои геморит, барои иммунитета баланд кардан, барои одамое ки ҳамхобагишон сустаи, барои простатит доранд, барои ҷигар, сустав, ина бесплодни женский ҳам буда, яъне занакое ки гудак намеёванд, ина барои инора ҳам буда, яъне ки ҳама доруҳоро дорем. дар WhatsApp мо муроҷиат кунем. тамоми шаҳрҳои Россия дастафқаи мо бесплатне.